дария чиай ёди ту фақат да даҳану меочад ай қафу шақорат дар бадам зада ёхи нофамии ту бич бовар намекунӣ ки бе ту мадаи дунё ҳич гап шабине бо арӯс дори ту бисёр арӯсам бисёр боша чӣ ба намешама ҷудо чӣ ба зур мезанам ки қатид монам як ҷо вақте ки дошта бошам ман арӯси бисёр беақлак мефаҳми мара бисёри орзу дора бисёри орзу дора ки қатима як ҷо мона мара метонам ранги дига бачаҳо фиреб када қапам ай қафот арӯси бисёр задаги мастам ба ёди ту ҳастам мадорам гиря ту боша рақс ка и одати шумо ай одати ҳама духтаро ай чӣ қай ишқа нишон доди фикрш да боло ай чашмакҳои базеба да салам да ёдам мемонад нести да барам бовар ки ман мешам девона танҳо ба як мақсад дар ин дунё дорам зиндагӣ чаро эй ҷони ширин ту мара намефаҳмӣ ман ситора оварда натонистам неки тера мададашам бесити кадам ситора беақлаки элан гуфта бисёри тера медонам медонӣ ки бисёриш да қисса ишқи мозорай духтаро меган элан ту лучши ман бачаҳо боша меган гап нестай братан любоша қапида метонам ба ними суханам неки мада ту дар кори ту мада мешизанам 300 контакт дар агент онлайн ай павичирам наметовада назар танҳо ту дар кори ман менависам ҷавоб метам шона ели ели ҳатто олина навишта сета ҷавоб мегирӣ бо ношигрӣ мекунӣ ҳемо ту руд сафед ай пишти те аҷина элан хондак реп задани бити дил чакидани ашк ҳатто ба офтоб мекунам атера рашк чашмакҳои базеба да салом да ёдам мемонад нести да барам бовар ки ман мешам девона танҳо ба як мақсад дар ин дунё дорам зиндагӣ чаро эй ҷони ширин ту мара намефаҳмӣ чашмакҳои базеба да салом да ёдам мемонад нести да барам бовар ки ман мешам девона танҳо ба як мақсад дар ин дунё дорам зиндагӣ чаро эй ҷони ширин ту мара намефаҳмӣ